меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд як нафар равоншинос Лайло Диназода ва атрофи мавзӯи чаро мо аз ҳад зиёд ба фикри дигарон вобаста мешавем суҳбат мекунем. Суҳбатонро ба хайру шодӣ мегӯям. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Субҳи шумо ҳам ба хайру шодӣ бошад. Ва ман мехоҳам бифаҳмам ки ин чӣ гуна эҳсос аст ва аз кадом омилҳо сарчашма мегирад? Имрӯзҳо дар ҷомеаи мо бисёр нафароне рӯбарӯ мешавем ки беҳад ба фикри дигарон вобаста ҳастанд, ё ин ки пеш аз қабули қарор ё ин ки баён намудани андеша на ба ҳолати худ, на ба вазъияти худ нигоҳ карда бештар ба реаксияи дигарон таваҷҷӯҳ мекунанд. Кани дигарон дар бораи ман чӣ мегӯянд? Ва дар психология ин бо номҳои гуногун маъмул ҳаст, бо номҳои вобастагӣ аз фикрҳои дигарон, тарси рад шудан аз ҷомеа ё ин ки арзёбии беруна, ки ин дар нафарони зиёдтар дида мешавад ки худбаҳодии ноустувор доранд ва худашонро дар сурате қабул карда метавонанд ки муҳити атроф хусусан шахсони дигар онҳоро қабул мекунанд. хуб, яъне мо бояд ба худамон бовар дошта бошем ва чӣ гуна метавонем ки ҳамин ҳисро дар худ пайдо кунем? Масалан, бо иҷрои кадом амалҳо мо метавонем ки худбаҳодиҳии худро баланд кунем ва ба гапи дигарон аҳамият надиҳем? Пеш аз он ки мо худбаҳодии худро баланд созем ё ин ки ба худамон бовар дошта бошем, пеш аз ҳама сарчашмаҳои ба вуҷуд омадани ин ҳолатро баррасӣ намоем. Якчанд сабабҳои маъмулие ҳастанд ки боиси он гардидааст мардум аз ҳад зиёд ба фикри дигарон вобаста бошанд. Пеш аз ҳама тарбияи давраи кӯдакӣ. Аз хурдӣ ба мо меомӯзанд ки дигарон дар бораи ту чӣ мегӯянд, ин корро накун. Дигарон инро дуруст қабул намекунанд. Аз хурдӣ мо аллакай ёд мегирем ки барои мо фикрҳои дигарон муҳим бошад ё ин ки муҳаббати шартӣ. ту агар хуб бошӣ ё ин ки корҳоро дуруст анҷом медиҳӣ, мо туро дӯст медорем ё ин ки дигарон туро қабул мекунанд. Дар натиҷа аз даврони кӯдакӣ мо мефаҳмем ки худамон будан не, балки дигарон қабул кардани мо муҳимтар ҳаст ё ин ки худбаҳодии паст. Аз хурдӣ ҳангоми аз ҷониби оила мавриди таҳқир ё ин ки таънаҳо гирифтор мешавем, боис мешавад ки худбаҳодии мо паст шавад. Одамоне ки худбаҳодияшон паст мешавад, аз ҳад зиёд ба танқиди дигарон ҳассос мешаванд ва фикрҳои дигарон барои онҳо муҳим мешавад. Ва ҳамаи ин омилҳо имрӯз боис гардидааст ки дар аксари одамон ҳамин хел ҳолатҳо мушоҳида шавад. Наметавонанд ки мустақилона кореро анҷом медиҳанд ё ин ки худашон бошанд. Ҳамеша ба фикрҳои дигарон бештар таваҷҷӯҳ мекунанд. Ва чун гуфтед ки ин ҳолат аз хурдӣ пайдо мешавад ва барои рафъи ҳамин масъала, барои ҳалли ҳамин масъала албатта ки барои мо якчанд вақт лозим мешавад ва мо дар аввалин ҳолатҳо мо бояд кадом амалҳоро иҷро кунем? Масалан, агар ман хоҳам ки ҳамин гуна ҳолатро аз сари худ бадар кунам, бояд чӣ кор кунам? Пеш аз ҳама барои бартараф кардани чунин ҳолат ба мо лозим аст ки дарк кардани он ки ман будан дар ҷомеа ин айб нест ё ин ки заъф нест. Ҳар инсон дар ҳаёт метавонад иштибоҳ кунад ва иштибоҳи кардаи мо ин як таҷриба мешавад ва мо аз иштибоҳ кардан ё ки хато кардан метарсем. Ва бояд дар синни калонсолӣ вақте инсон дарк мекунад ки ман будан муҳимтар ҳаст, дар натиҷа тарсҳои иҷтимоияш оҳиста-оҳиста кам мешавад. Ва дуюмин коре ки мо бояд анҷом диҳем баланд кардани худбаҳодиҳӣ. Чӣ хеле ки пештар қайд кардем, мардум арзиши худро аз қабули дигарон меёбад, яъне арзишро аз берун мекӯбад, худро дар сурати одами арзишманд ҳисоб мекунад ки дигарон ӯро қабул мекунанд. Дар чунин ҳолат ба мо зарур аст ки мо арзишро аз дарун пайдо намоем, яъне ҳар як инсон як потенсиали бузурге дар дарунаш дорад ки нотакрор аст ва ҳамонҳоро ёфтан ва инро мо дар сурате ёфта метавонем ки фикрҳои дуруст, яъне роҳҳои баланд кардани сатҳи маърифатнокӣ боис мешавад ки мо арзишҳои худро ёбем. Ба вуҷуд овардани саволҳое ки ман кистам, оё ман дар ин зиндагӣ чӣ мавқеъ дорам, оё ман метавонам кореро анҷом диҳам, ҳамаи инҳо боис мешавад ки то андозае мо ҳамин ҳолатро бартараф намоем. Вале як вазъияти дигар ҳаст ки агар ҳамин пешгирӣ карда нашавад, метавонад дуру дароз дар инсон боқӣ монад. Дар чунин ҳолат захираҳои дохилии инсон барои ҳал кардани чунин вазъият имконият намедиҳад. Барои ҳамин баъзеҳо ба дастгирӣ ва ниёзи мутахассисон лозим аст ки кӯмак намоянд то ҳамин гуна фикрҳо аз сари инсон дур гардад ва дар зиндагӣ роҳеро пеша карда тавонад. яъне ки мо бояд ҳолати
خوبی روانی خود را نگاه بداریم و از اشتباه کردن نترسیم، برعکس باید از اشتباه کردن خود تجربه بگیریم، به پیش حرکت کنیم و خود بهادهی مثبت داشته باشیم. اما بعضی نفرانی هستند که خود بهادهی خود را بلندتر از دیگران میگذارند. این هم نادرست است. یعنی ما باید که به قدر امکان پتانسیل خود را خوب بهادهی. در حقیقت چخیلی که شما قید کردین، خودبهادهی از حد بلند هم خوب نیست و خودبهادهی از حد پست هم خوب نیست. در تصنیفات پسیخولوژی خودبهادهی اساساً دو نوع می شود: خودبهادهی موافق و ناموافق. خودبهادهی ناموافق در نوبت خود به سه گروه تقسیم می شود: خودبهادهی پست، بلند و میانه. ما در اطراف خودبهادهی ناموافق گپ میزنیم که انسان ها خودبهادهیشون پست و بلند می شود. بعضن وقت خودبهادهی بلند رو مردم چگونه میفهمند؟ که آدم به خودش باور دارد که از عهده اجرای کارهای بزرگ میبرد، ولی این به مثل رفتار نمایشکارانه است. در واقع این گونه نیست. در درون ترس هست، یک حسی ناباوری هست، ولی از برای آن که ما در جامعه آدم موفق و مستقل نمودار شویم، همین گونه نشان میدهیم که این هم به گروه خودبهادهی ناموافق داخل می شود. خودبهادهی موافق گپ درباره آن می رود که انسان با قوه، قابلیت و امکانیت های خود بهای درست دهد. یعنی قبول نماید که انسان نه که پوره کامل باشد در حیات وجود ندارد. یعنی من ایدئالی وجود ندارد. ما در صورت خودمون رو رشد داده میتوانیم یا که خودمون رو تغییر دهیم که ما قبول نماییم که چگونه هستیم. وقتی منی واقعی خود رو قبول میکنیم، بعد در نتیجه ما به چیزهایی که در حیات میخواهیم میرسیم. برای که ما وابسته نباشیم از فکرهای دیگران، خودمون باشیم. یعنی آزادی از لحظه شروع می شود که ما از درون این احساس رو کنیم. یعنی هر مرتبه که ما ارزش واقعی خود را از درون پیدا نمودیم، زندگی واقعی ما آن لحظه شروع می شود. که آدمان وابسته به فکر دیگران زندگی میکنند، آنها نه خودی حقیقیش هستند، بلکه همچون نقش اجتماعی خود زندگی دارند.